алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ, чӣ хеле ки дида истодед. Дар Мошин Бозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем, гарчанде ки ҳавои борони аст, лекин мо ба ин мушкилӣ нигоҳ накарда имрӯз омадем то ин ки нарху навои мошинҳоро барои шумо маълумот диҳем. Агар камтар навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. BMW E9 пятёрка, соли барориш 96. дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, сентр замок дорад дӯстони азиз. мана инҷа сиденьёша багрев, пробегаш маълум не. ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. ин боз люкам дорад. ман ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.8 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4 ко? газаш евро 4. расход чӣ қадар? расходаш 12-13 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 733 40 40. Европейка Toyota Camry, соли барориш 2011. мошин европейка мебошад. намуди берунаи мошин. намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, сентр замок, коробкаш ман инҷа автомат, дута сиденьёи пеша багрев, ман ин CD плеер дорад, монитор, ҳама навроқтош ҳаст. ҳозир пробегиша мефаҳмем. пробегаш 130,000 километр пробег. ёдовар мешавем. ман ин мултирӯл, сиденьёш лифт, рӯлошам ман инҷа лифт. боз люкам дорад. ман ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.5 сӯзишвори бензин. расходаш 10 ва 7 мегардад. нархи мошин 155,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. Volkswagen соли барориш 2007 дӯстони азиз. ман ин намуди берунаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаи регулировка мешавад. коробкаш автомат. инҷа CD плеер дорад, D+, пробегаш 249,000 километр мена. ин ҳолати салони мошин. ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. мотор 1.6 сӯзишвори бензин. расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 48,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 812 04 00. Сечка классик
соли барориш 95 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодед. коробкаш механика, ман инҷа сентр замок дорад. пробегаш ҳозир пробегашам мефаҳмем. 359 000 километр пробег. ман ин ҳолати салони мошин. ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. боз ман инҷа люкам дорад дӯстон. мотор 1.8 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар? расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. ман ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 600 46 636 00. Toyota Land Cruiser соли барориш 2012 дӯстони азиз. ман ин намуди берунаи мошин. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодед. 4 электро, сентр замок, коробкаш автомат, калиташ старстоп, мани бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. пробегаш 112 000 километр дӯстони азиз. сиденьоша багриф, боз сиденьо лифт. ана чӣ хеле ки дида истодед сиденьош лифт. ман ин ҳолати салони қафои мошин. ҳолати салонош сиденьош кожине, ҳамаш кожине дӯстони азиз. бисёр дар ҳолати хуб. қафошам абагриф сидене. мотор 4 сӯзишвориш дизел будааст. расход чӣ қадар? расходаш номаълум. асосиан мошин вагони будама расходаш номаълум. ман ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. довар мешавем ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. ҳам санҷиши техникӣ ва ойнаҳои сиёҳшишаш 1 солина. нархи мошин 470 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. Opel Caravan соли барориш 96 дӯстони азиз. ман ин намуди берунаи мошин. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош 1 солина. 4 баллонош нав будааст. газаш таблетка. ман ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. бисёр мошин дар ҳолати хуб гуфта соҳибаш гуфта. дохили салон коробкаш механика. ман инҷа CD плеер дорад. ин пробегаш 298 000 километр пробег. ман ин ҳолати салони мошин. боз ман инҷа люкам дорад. ин арӯи сиденьо маихи рӯйкашҳои замонавии кишидагӣ. ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана қафошанда чӣ хеле ки дида истодед шторкаҳои қафош истода. ёдовар мешавем ман ин бо моша замонавӣ кида обшивка кидагӣ. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. расходаш 10 газкиди 90 километр мегардад. айни ҳол бо ҳавои гарма боз зиёдтар. ман ин чашкаҳои пеш дӯстони азиз мана кафидагӣ тосидагӣ небинед. ду чашкаҳои пеш. нархи мошин 37 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 977 73 19.
دوستان عزیز، شما توی عروسی دامادی یا جشن مراسم و یا زاردوز دارید و در فکر ثبت آن هستید، پس نواربرداران کسبی استودیو بهادر در خدمت شما. استودیو بهادر با تکنیک‌های معاصر زمانوی و جشن مراسم‌های شما زینتی تازه می‌بخشد. از همه مهم با سطح عالی و نرخ دسترس در خدمت شما. تلفن برای معلومات 92 899 89 89.